дарҳои масҷидҳо дар тоҷикистон боз шуданд. пас аз 10 моҳ мусалмонони кишвар имрӯз намози зуҳрро бо ҳам хонданд. талаботи ҳатмиву ҷиддӣ, масофаи 1 метра ва ниқоб. аз сабаби ба ҷо овардани ин талабот шумори намозгузорон то ҷое кам буд. аз ҳама хушҳол ҳастем ки имрӯз дарҳои масҷид дубора ба сӯи шаҳрвандони ҷумҳурияти тоҷикистон боз шуд ва имрӯз ҳар як шаҳрванд бояд ҷойнамози шахсии худро дошта бошад ва ниқобҳои якрата дошта бошад ва гигиенаи шахсии худро риоя кунад. намозгузории имрӯза то ҷое барои мушоҳида буд. қаблан мақомот гуфта буданд, агар талабот пурра риоя нашавад, эҳтимол дорад дарҳои масоҷид дубора баста шаванд. вале масъулин баъд аз намози имрӯза гуфтанд, аз интизоми намозгузорон розӣ ҳастанд. аксари тавсияҳое ки аз ҷониби мақомоти ваколатдор ва ходимони дин ба намозгузорон пешниҳод карда шуда буд дар намози дастаҷамъии имрӯза риоят мешуданд ва намозгузорон бо ниқобҳои тиббӣ ҳузур пайдо карданд. гузашта аз ин бо як назари иҷмолӣ мо шоҳиди он гаштем ки аксари намозгузорони мо бо худ ҷойнамозҳои хусусӣ худро оварда буданд ва низом дар қисмати таҳоратхона мо шоҳид будем ки хеле хуб ба роҳ монда шудааст ва гузашта аз ин ходимони дин тавсия дода буданд ки хуб мешуд дар шароити феълӣ ибодаткунандагон дар хонаҳои худ таҳорат бикунанд ва баъдан ба намозҳои дастаҷамъӣ ҳузур пайдо кунанд ва ин ҳам бо як назари иҷмолӣ мо метавонем шоҳид шавем ки ин чиз риоя мешавад. масҷидҳоро дар тоҷикистон пас аз хуруҷи коронавирус аввали моҳи марти соли 2020 баста буданд. як муддати дарҳои масоҷид боз шуданд, вале охирҳои моҳи апрел дубора онҳоро бастанд ва ҳамин тавр қариб 10 моҳ диндорон наметавонистанд намозгузории дастаҷамъона кунанд. ахиран ҳам вазири тандурустӣ ва ҳам раиси ҷумҳур тоҷикистонро озод аз коронавирус эълон карданд. як моҳ зиёд мавриди сироятёбӣ ба коронавирус дигар сабти ном нашудааст.